ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Духтаро ҳозир ма як нуқтаи савдо ёфтагим. ҳам қадвойкои фасона акция кардагиан арзон. Ҳозир ма шумода нишон метим, тавсия метим биёен бозори Корвон тарафи Пажарка, сеюм дарвоза, якум ряди магазинои шишагӣ. Анамхе 122 магазин. Рақамои савдогар дар рӯи экран ҳастай. Каседа дар кораи марҳамат омада бо аз наздик бинен. Инамино двойкои Дубаян. Бинен чихе хушрӯ кирташкати абая. Нархшон 550 сомон. Хеле нарх ҳеҷ ҷода нест. Духтарако марҳамат метавонен ки дархост кунен. Материалшам беҳад фасонай. Мана баъд вайшам фасоншам бинен чихе хушрӯай. Аз ин бора светка дорада? Бо дигар рангам дора духтаро. Ина рангоша бинен. Ина бирӯзовӣ доштай. Мана беҳад ранги хушрӯ. Тройкая яи шарфам дора. Духтарои тройкаян. Ҳамроҳи шарфшонанд. Мана курта, абая ва шарф. Беҳадам фасонак. Метавонен духтара омада аз пеш бинен. Ана ино боша арганзои фасон. Ино нархошон 1000 сомон буда, на? Ози 700 сомон шидагай. Акция рафтистай 700 сомони. Марҳамат беҳад хушрӯ арганза. Мана иша бинен бо стилошон фасони бада. И чию чи дора? Куртаву, ха? Тройка ёрам. Тройка духтаро. Абая дора, шарф дора ва курта. Ина сиёҳшам ҳастай. Мана ай пеш бо хушрӯи бадай ҳам материалаш, ҳам фасонаш духтарако. Ана ира бинен материалша. Бо чихе мулоимай. Аҷоиб буд. Мана инам аҷоиб буд. Расветкои хушрӯи бадан духтаро. Марҳамат. Метавонен рақамои савдогар ҳаст дар рӯи экран. Метавонен нависен шуна бо шумода мефаҳмонанд. Ана баъдан и тарафдаям ҳамхе двойкои хушрӯ арзон кардагиян. Ино чандан? Ино 750 сомон шуд. Духтаро ино 750 сомон буд. Ҳозир 500 сомонда шумода додаистиян. Худаш тоқая? Ира бинен шарф дора ба двойкаи ҳам қа материалаш хушрӯ. Ира тоза бори Дубай материалаш мулоим. Двойка ва тройка ҳам хеле абаяҳо бисёр айдаиҷа. Ҳамаша арзон кардагиян. Баданаи стила бинен хушрӯ. Иам шарфшкатия нархаш 500 сомон. 500 сомон оригинал. Бинен оригинали Дубай 500 сомон ҳамроҳи шарфаш. Аз вай расветка дора? Расветка доштай духтаро. Ам хе дута нишонти рӯто напӯшонед май хай дур гирумтона. Ина марҳамат духтаро. Диден расветкоша чихе хушрӯ. хоҳишмандо метавонен омада ай пеш бо хутон бинен. Беҳад ваёшон интихобшон бисёрай. Эҷа давози дигар хелошам ҳастай. Ма ваёрам нишон метавон ба камака қиматтаракош. Ёш чанда? 550. Мана иноян 550 сомон акция рафтистай. 550 сомони. Мана ваям шарф дора. Баъд духтаро анаи моделора бинен. Қа моделакои хушрӯ. И чанд смай? Ё 1500 сомон. Ина ино духтарако 1500 сомон бо арзон мешава. Тоза бори Дубай. Мана кори дастӣ. Марҳамат бинен. Иш 1400 будай. Тоза бори новинка. Як маротиба омада бо хутон бозора гардем. Бинен духтарако. муқоиса кунен сифата нарха. куҷое ки шумода бо маъқул мешава метавонед харидорӣ кунен. А касе ки доставка мехоҳад пас нависен рақамои савдогар дар рӯи экран ҳастай. Ино чандан? Иношам 1,5 ира бинен. Аҷоиботан охи духтароира. Ино бо ҳамроҳи шарфошон будиян. Тоза бори Дубай бо арзон мешава. Ин нархое ки ҳозир мо гуфта истодаем духтаро. Ино бо арзон мешаванд. Ана духтаро ана ино акция рафтистиян. Тоза бори Дубай 1000 сомон духтарако. Ино алманала тозаша на велюра. Мана метавонен дархост кунен. Замок кати будай 1200 буд. ҳозир 1000 сомонӣ шидагай. Бо метавонен нависен шуна шумода мефаҳмонанд. доставка доранд. Касе доставка мехоҳа марҳамат доставка доранд. иҷада ҳам бори Дубай астаи тамошобино ҳам бори Тошкент. хулоса ҳама чи доранд. ина киртошона бинен абая кирта двойка чизе ки хоҳен пайдо карда метавонен. нархошонам нархҳои хубай духтаро.
доставкаям доранд. Мана бинед абайяҳои Дубай, мана борои Тошкент, сифатҳои баландаш духтаро. Ана баъд инаи абайёро аҳамиятин чӣ хушрӯ кори дастӣ 1500 сомон бо арзон мешава. Мана ино ҳамаш кори дастӣ. Мана качествои нағз чӣ тавре ки гуфтам рақамашон ҳаст духтаро дар рӯи экран. нависеншона бо шумода доставкара мефаҳмонанд. қисми болора бинен ҳамашон абая, кирта, двойка, тройка, ҳамашон бо нархҳои арзон. анаи тройко боша аксия рафтестай 550 сомонӣ. марҳамат. ира бинен чӣ хушрӯ. ҳамун перски вишая бор дига хушрӯ нишонтен. тройкае ҳамроҳи шарфҳошон. мана биненда духтарако касе да ки дар корай рақамшон да нависен шумода доставкара фаҳмонанд. бо ягон тай дигаам нишонтен. анам сиёҳо чиян? ина ино духтаро ина мира духтаро ҳамое ки персики бибуд сиёҳоша бинем бо чӣ хушрӯ. ҳама шарфкати нархошон 550 сомонӣ. ина духтаро 550 сомонӣ да метавонанд ки двойка ё ин ки тройкаи дубайски харед. аз ин нуқтаи савдо ёдовар мешавем ки навори ҳозир ки мебинен аз бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза мана якум ряди магазинои шишагӣ 122 магазин пешниҳод шудастай. ин ёям двойкая на тройка ям шарф дора. нархш чандай? 550 сомон. ина духтаро ино ям скидка шудагиам 550 сомонӣ ҳамроҳи шарфҳошон. ҳамин халатҳо духтаро бисёр мепурсанд аз анами халатҳо. марҳамат ин нуқтаи савдодам бидай. нархшон 400 сомон. качествашон да гап нест. чанд та расветка дора тамошобино. марҳамат метавонен бо омада як маротиба хитон бинед аз инстаграм да ҳамая мегирифтестай. мана хоҳишмандо моддаи ҳозира аз анами намуд халатҳо чанд та расветка дора. нависеншона бо хичон суратҳоро мепартоянд. кадом ранге ки шумо да дар коранд суратоша мепартоянд. баъд ина хеле кирта доранд. киртоошон чандиян? 400 сомон ина киртоошон. ё комбахтанд духтаро бинин. комбахт набудая материали ҳамун халатай. лекин ранги комбахт метова ҳичи намешава. материали нағз ина омада бо метавонен ай пеш хитон бинен. марҳамат. ана баъдан анаи двойкои дароз омадай ё киртоошон дарозанд диден. нархш чандаира? 450 сомон бо арзон мешава. марҳамат. хитон омада як маротиба ай пеш бобинен. қадошон дарозай сангчоошон тоза. сангои простои нестанд. муқоиса кирен. як бор биёен хитон бинен муқоиса кирен ки чӣ хелай. ана баъдан бо новинка аз инам ай двойкоям чанд та ранга иҷада. мана рангошона бинен чӣ хел рангакои хушрӯ доранд. аз и киртоям чанд та рангай. ана истило бо хушрӯай аз и бисёр духтаро мепурсанд. и чандай? 350 сомонӣ. ина бинен духтаро чӣ хел хушрӯ. материалошонам нағзакай хичонам стилошон духтуш аҷоибот хушрӯ. аз ино бисёр духтарако мекофтанд. сурат мепартофтанд мадаки агар бинед ягон ҷода навор кунед. марҳамат. анамин нуқтаи савдое ки ҳозир ман шумода гуфтам доштиянам хеле. ана и киртора бинен. и кирторшам хушрӯ. нархшам ам хе 350 сомон. бинен чӣ хел хушрӯ. марҳамат. летучи мыш иҷада бо духтарако аз ино бисёрай. ина ёям хушрӯан. иям 350 сомон. баъзви куртода баъзви куртои фасон. ана касе ки киртаи сафед пурсидаги буд ҳоҷиёна ҳам сиёҳ ҳам сафед ино доранд. 350 сомонӣ бо арзон мешава. ира бинен чӣ хел нозук духтагиай. материалошон паплинана. паплинои ғавси хушрӯ. ина сиёҳошам ҳастай. баъд сафедшам ҳастай. духташон аҷоиб хушрӯ. аз и сафедо бисёр доранд. ҳозир дар рафти навор ма дигар хел сафедошам нишон метам. ана баъд анаи сафедо барои ҳоҷияҳо сафеду сабз. ино чандия нархошон? 350 сомонӣ. духтаро паплинакошон паплини туркияй. ҳамин материалш турецкияю пашифуш Тошкента. мана бо арзон мешава. 350 сомонай бо арзон мешава духтаро.
баъдан ин моделора тамошо кунед духтаро. иш абаяя, иш курта 350 300 да метияна. 300 сомон да метиян бинен. Анами куртои сафеди ҳоҷиёна беҳад бисёр доранд духтаро. ҳам сафед, ҳам сабз, ҳамин хел гилдоракора бинен чӣ хушру нозукак. ҳамаи ҳаминора шумо метавонед ки нависен шона бо шумода сурат мепартоянд. чизеро ки мисол дар навор надиден шумо нависед ватсапшон ҳаст дар рӯи экран. якта ба якта мера суратша бо шумода мепартоянд. бо хушрӯтар аз наздик метавонед дар сурат бо тамошо карда интихоб кунед. намазникам доранд. баъдана инора бинед барои ҳоҷияҳо чӣ хушрӯ. ино чанде 350 300 сомонда метиян. марҳамат хоҳишмандо качествашда гап нест. нархшам нархи нағз. ана духтаро касе ки намхе падхиҷабник мепурса шапочка марҳамат дариҷа ҳастай. нархошон аз 10 сомон сар мешава. ина метавонен ки омада гирен. метавонен дархост кунен шумода доставка мекунан. хе сӯзанакошам ҳар хела доран. мана интихобшон хеле зиёдаи ҳама намуд абая курта намазник ҳама чӣ доранд духтаро. мана ҳам бори дубай ва ҳам бори тошкент бо нархҳои дастрас ҳамаша пешниҳод кардагиян. чӣ тавре ки гуфтум абаяҳошон ҳозир акция рафтистай абаяҳошонда ҳамаша арзон карда додистиян. дер накунен духтарако нависен чизе ки дар корайтона нависен шуна шумода мефаҳмонанд. боқӣ духтаро саломат бошен то наворҳои оянда. хайр.